ҳаматон ба салому алейкум дӯстони азиз. айни ҳол мо дар шоҳроҳи Конибодом Хуҷанд қарор дорем. Шогирдиро гусел карда истодем ба шаҳри мусофир яъне ки Москва. Встречи дар айни ҳол соат дар вақти Тоҷикистон 1:42 дақиқаро нишон медиҳад. дӯстони азиз, барфборида истодааст. Хуҷанди Бостонӣ. айни ҳол мо дар Хуҷанди Бостонӣ қарор дорем. Встречка мана чиқа худотон медонитон дӯстон барфборида истодааст. Хуҷандана имрӯз ҳаво барф, вале Конибодо ман намедонам чӣ хел. мана Конибодомам ҳатман барф бошад. агар ҳозир Хуҷанд барф борсост точно намедонам ки Конибодомам мумкин барф будагист. мана мошин ғеҷида бурафсос. ин барои подписчикои хоҳишаш ки аз навигарӣ моро бохабар карда истед гуфтанд. дӯстон ҳама ҷо сафед. худо хоҳад Конибодомам ба навор ҳатман мегирем. дӯстон ҳатман бо мо буданро фаромӯш насозитон.